لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ҳамагитон хуб ҳастен. Хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. Влоги имрӯзамона аз хӯроки субҳона тайёр кардан сар мекунем. Хӯроки субҳона монда камтарак оталаи сафедак мекунем. Ма рӯғана рехтуму камтарак гардша бигем, намхел сирх кардем, бисёри бад нею, камтар сирх мекунем. Гардмона ки сирх карда шидем, баъдан як бакал оби хунук ма рехтум, хушрӯ аралаш кардуму баъдан амихел карда ширша рехтему кофта местем, ки то ки кулла назана, бигем, ордош. Намихел оталаи сафеда ки мо тайёр шуд ва мо иштиҳои таом кадоми субҳона кардисе, ба вайрам иштиҳои таом. Дар иҷа бошад тайёрӣ ба хӯроки обед. Тамошобинони азиз, дар хӯроки мо ана ҳамин маҳсулотҳо меравад: камтарак фарш, як дона пиёз, зелень, камтар картошка, сабзӣ. Як дона пиёз ана хел карда тёрка ма буровардум барои даруни фаршмон. Баъдан камтар зелень реза мекунем, дар фарш хуш мекунем, камтар намак меандозем, мурч мекунем, шаю чеснок ам ай тёрка мебурорем, ҳамашона даруни фаршра меандозему хушрӯ карда аралашон мекунем. Баъдан ҳамихел шарикча шарикча мекунем фаршмона. Влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен. Тамошобинони азиз, аз шумо фақат як дастгирӣ, як лайку комментария мондан. Касоне ки подписаться кардагӣ нестанд, подписаться кунен, обуна шавен. Ба дастгирии шумо канали мо пеш меравад. Дӯстони азиз, шумо ҳастем, ки канали мо пешрафтиста, ҳамаш ба дастгирии шумо. Раҳмат барои дастгириётон. Тамошобинони азиз, аз ҳамагитон миннатдорам барои суханҳои хуб, барои дастгириҳо. Аллоҳи меҳрубон аз ҳамагитон розӣ бошад. Дар куҷое бошед, Худованди меҳрубон ҳамагитон нигаҳбон бошад. Фаршмона тайёр карда мондем, ана михел шарикчашон кардем. Маҳсулотое ки дар равған, бигем, бирён мекунем, ҳавайёра тайёр мекунем: картошка, пиёз, савзӣ, камтар чеснок. Сабзиам хеле тёрка ма буровардум. Равғанмон гарм шид, камтар пиёза бирён мекунем, баъдан сабзира меандозем, намак мекунем, тамат мекунем. Ҳамин маҳсулотое ки дар ҳама хӯрокҳо медозем, ҳамонно, дӯстони азиз. Хӯроки мо тайёр шуд, тамошобинони азиз. Ана ҳамин хел омадак. Ба мо иштиҳои таом, кадоме хӯреса, ба ваё ҳам иштиҳои таом. Дорогая Муниса, поздравляю тебя с Новым годом. Вот подарок я папе передал. Принесет твой папа подарок-то. Жди. Дӯстони азиз, и табрикоти бобои барфӣ буд барои духтармон. Кӯдакам хел бобои барфӣ табрик карда, шавҳарам дар ҷои коршон съёмка карда рӯӣ кардан. Бобои барфӣ дар ҷои кори шавҳарам буданд, дина банкет будае. Баъд ҳамун банкетда бобои барфӣ омадагӣ буде. Баъд шавҳарам гуфтиян, ки хел барои кӯдак хурсанд шидан, духтари мана табрик куд, съёмка карда, модароӣ кардан. Ма кӯдак да нишон додум, баъдан хай кӯдакам хурсанд шуд. И подаркҳои ҳамун бобои барфия ба дасти шавҳарам рӯӣ карданшона. Инам хел чизо, хай камтарак подарка, чун хел ширинӣ барои кӯдако. Давоми влог монда бо камтарак ай ҳамун ҷои кори шавҳарам мемонам, ай динагӣ банкет тамошо кунен. Хай, влога, бигем, дар ҳаминҷо ба охир мерасонем. Аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. Дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. Вот, честно, у нас очень сложный выбор. Нам нужно 4 финалиста. 4 финалиста, но я смотрю, что здесь собрался очень такой сильный состав, поэтому я предлагаю один финалист будет у нас, ну, 2 человека. То есть одного финалиста будет 2 человека, потому что здесь невозможно выбрать. Там вот вообще невозможно. Давайте тогда разделяемся на такие маленькие группки по 2 человека. Ну что, и стоят. Шеф, пару кадров отправил. У нас финал новогоднего шоу «Голос». Я надеюсь, уже после такого дедушка точно должен к нам выйти, точно должен нас своим вниманием не обделить. Вы разделяйтесь пока на по 2 человека. Пока не вижу. Анечка, ты где? Так, 4 финалиста, а людей у нас сколько? 1, 2, 3, 4. Кто-то у нас, по-моему... Ага. Раз, два, три. Да, да. А почему вы ушли? Раз, два. Аню, давай, определяйся с командой. То есть вас 4, здесь по 2, здесь 2. Вообще, отлично разделились просто. Все по 2, они 4. Давайте, давайте, давайте. Вот мы стоим, сама на 4, вот так на 3 дели. Это же... Я прошу тебя, дели на 2. Я не могу вас поделить, Аня, я не могу вас поделить. А мне нужно, чтобы было 4 финалиста. Вот они, 1 финалист, ну, получается, вдвоем. Они 2 финалист, вы, получается, 3 финалист. А вы 4. Дай один фотку сделаю. Анют, вставай. Вставай сюда. Смотрите, задание на финал у нас такое. Все мы знаем новогоднюю. Какая у нас самая популярная новогодняя песня? А ну-ка.